Дуруди бепоён ба кулли бинандагон ва ҳамватанои азизам. Дуруди Худованд ба хонаводаи шумо буд. Барномаи нав, программаи нав, худохоҳ, қонуни ҷангал, яъне ки ба ном қонуни ҷангал бигем, ки як барнома қонунҳои Тоҷикистон ва чӣ корҳо мекунанд дар Тоҷикистон, яъне чӣ ҳодисаҳо мешавад ва чӣ хел қонуна, мисли бигем ки қонун мегану набудани қонун, ранги ҷангал рафтор кардани, бигем ки ҳукумат, суҳбат мекунем. Барои ҳамоам аз ин ба баъд номи барномаро бигем ки як барномаи нави дигаре, ки бо номи қонуни ҷангал аз имрӯз шурӯъ мекунем. Ва ҳар кадомитон ҳар проблемае, ки ба ҳамон мешава, ба ҳамон ҳодисаҳо, метавонед зери коммент бинависед ва ман ӯро ба қонунҳои Аврупо аслӣ бигем муқоиса карда барои шумо, бигем ки фикру назари худма мегӯм, ки бояд чӣ бошад. Аз ин 3 сол пеш ман дар Аврупо авария кардам, яъне як мототсикла задам. Воқеан, офтоб аз пеш буд, надида мондам, раҳ аз ӯ буд, бояд мебиромад. Намедонам, парешон хотирӣ шид, чӣ коре кард, ки 2 сол зиёдтарак шиди корда, парешон хотирӣ шид, чӣ коре кард, ки хулас роҳ, яъне ки биромада мондам ва ӯ омад, дар ма зад. Ман ӯро назадам, леки ӯ омад, бари ман зад, барое ки бояд ман ӯро пропускать мекардам, яъне раҳи ӯ буд. Хулас, баҳарҳол, то имрӯз гӯем ки ман ҷарима меспорам барои ҳамон аварияи кардагим. То имрӯз ман ҷарима меспорам, то ҳозира, ва ҳоли бо чанд қай дига меспорам, номаълум аст, яъне ки як миқдори муайян аст. Ва Аврупо, яъне ки ДТП омадан, ҳамара регистрация кардан, ситуатсияра кардан, гӯем ки аслан на праваи мара гирифтан, на ягон чизи мара гирифтан ва ягон кор, ягон сумам нагирифтан, ягон гапам нагуфтан. Просто ҳамара навиштан, пур кардан ва коғаза делара равон кардан ба суда. Яъне ки тасмимгиранда суд аст. Суд чӣ мегӯяд? Ва вазифаи полис навиштани тамоми ҳамун шарту шароит, ситуатсия ва зиндагии ту, ки чӣ, чӣ кор мекунӣ, ҳамаи ҳамира бояд пурра бинависа. Ҳамара навишта, дар суд равон мекунад ва суд ӯра дида, яъне ки уҷа баъд хулоса мебурорад. Хулас, хулоса бировардан, мара бигем ки 1000 доллар штраф кардан, яъне 1000 доллар ман ҷарима бояд супорам. Хуб, ягон мушкилӣ надорад. Ва 500 доллари дига дар ӯ ҷабр дида бояд ман битам, яъне инсоне ки барои ҷабр дидааст. Хулас, яъне решение суд буд. Дигар гуфтем, тамом, қабул аст, ягон проблема, мушкилӣ надорад. Ва ҷарима чӣ хел меспорӣ? Яъне ту дорӣ — меспорӣ, надорӣ — намеспорӣ. Ҳеҷ катра омада ай гребонат намегира, ҳеҷ ка тай дара дар рост наместа, ҳеҷ ка омада номерои мошинта канда намерава, ҳеҷ кас омада правата ай дастат намегира, агар то суд решение набурора гирифтани ҳуҷҷати ту. Ҳуҷҷати ту ва ҳақ надоранд, ки ҳуҷҷати тура полиция бигира. Барои чӣ? Барои дар конститутсия омадагӣ аст, ки моликияти шахсияти инсон дахилнопазир аст. Яъне номери мошини ма, мошини ма ва аз он ҷумла бигем ки документи ма дахилнопазир аст, то агар ина суд решение набарора, ки яъне гирифта шава. Касе ҳақ надорад, ки ира кадом як полис ё кадом як, бигем, прокурор ё кадом як инсони дигар аз пеши худ ҳуҷҷати тура, бигем ки, бигира. Чаро ман суҳбата карда истодам? Барои он ки як жалобаи дига дар бораи ҳамин нақлиёти мошин як бародари дига навишта ба ман равон кард, дар ҳолате ки ӯро ҳам номери мошинша гирифтиян, ҳам праваша гирифтиян ай дасташ ва ҳам ҷаримаш кардиян. Гуфтиян, ки то ҷаримара нати, номери мошинта наметиҳем, правата ҷошда як коғаз навиштиян, додиян там, правата баъд мерай, мегирӣ, номери мошинта, короче, штрафа меспорӣ, мегирӣ. Бибинед, вақте ки як нақлиёти инсон, бигем ки, яъне даромади як инсон аст, ай мутобиқи қонунам ё ноқонуниам мегирем, даромади як инсон аст. Дар ҳолати ту даромади ӯро манъ мекунӣ, аз дасташ мегирӣ даромадша ва ӯро талаб мекунӣ: ҷарима биёр, биспор. Ӯ аз куҷо биёра биспора, дар ҳолати дига даромад надорад? Агар дар ҳамин ҷа праваи маро аз дасти ман мегирифтану номерои мошини маро мекандан, мегирифтану баъд мегуфтанд, ки Биёр, ака, ҷаримара биспор, бигем, баъд номерои мошинта қатӣ прават мегирӣ, баъд та ҳаққи ҳай кардан дорӣ. Ма даромад намеёфтам, кор намекардам ба мошин. Ма аз куҷо пул меёфтам, ки штрафи ӯро биспорам? Аз куҷо, аз куҷо биёб? И аввалин чиз. Дуюмин чиз, қонуни ҷангале аст, ки дар конститутсия омадагӣ аст, ки моликият ва чизи мардум, яъне ки шахсият, документ, хона, дар, мошин, аз он ҷумла номери мошини мардум, яъне ки дахилнопазир аст. Яъне ира ягон полиция, ягон инсон беиҷозати суд гирифтанда ҳақ надорад. Аммо дар Тоҷикистон мемонанд мошина, мея, номера канда рафтагӣ аст полиция. Яъне айнан анами пункти қонуна, бигӯем, ки полиция чӣ кор мекунад? Таҷовуз мекунад. Айнан анами пункте, ки бигӯем, ки дахилнопазири будани моликияти мардум. Мефаҳмед амира? Иё мегиранд, чӣ кор мекунанд? Таҷовуз мекунанд. Баъд аз ӯ бояд аз ту қонун талаб мекунад. Ҳамун полицияе, ки камтар пештар қонун ва ҳақ ҳуқуқи тира, ҳудудҳои тира таҷовуз кард, моликияти тира кашид, гирифт, боз ҳамун аз ту талаб мекунад, ки қонуна риоя кун. Яъне ки дар инҷа манъ кардан, бигем, истодан запрет аст, манъ аст ва, бигем, ё ки намедонам, парковка запрещено буд ё иҷа мумкин набуд, ту мошинта монди, айрӯи қонун мегӯянд. Хоб, фарз кардем, майли. Вақти ту айрӯи қонун мара талаб дорӣ, ки мондани мошин ман аст, вақте ки дар конститутсия омадагӣ аст, моликияти шахсии инсон дахилнопазир аст, ҳеҷ ки ҳақ надорад. Номери мошин ин моликияти шахсии инсон аст, яъне ӯро харидагӣ аст. Мошинам моликияти шахсии инсон аст, документшам моликияти шахсии инсон аст. Дар ҳолати конститутсия мегӯяд, ки дахлнопазир аст, бе иҷозати суд гирифтанда ту ҳақ надорӣ. Пас чӣ хел ту худат қонуна пеш аз ин вайрон карда истода, баъд аз ӯ аз ин ту қонун талаб дорӣ, ки ту қонуна вайрон кардӣ, дар ҷои стоянка запрещено ту мошин мондӣ? Чӣ хел ира бифаҳмем? Ина ира мегӯянд, ки қонуни ҷангал, яъне кадоме ки зур аст, ин шиша хӯрдан мегира, ин шиша газидан мегира, ин шиша болои сараш паридан мегира. Асли ҳами облава, вақте ки мегӯянд, ки моли фарзанди як инсона медизданд, мебаранд ё хонаи инсон ҳамла мекунанд, мисол гирем. Ҳозир ҳами ҷавон навиштааст, ки акама мошин ма монда будам дар ҷое, ки, бигем, пеши бозорда, яъне знак будааст. Тоҷикистондам знак будааст, як хел ҷода запрещено. Монда, ба бозор дуромадам, бигем, ки хӯрок гирифтам, ҳамҷо аз столовый будааст, хӯрок гирифтааст. Дуромадам, як мега 20 минут, 25 минут мега вақт рафт, мега очередь будааст. Хӯрок ма гирифтам, биромадам, полиция, мега, милиса омадааст, номерома канда истодааст. Вақти номерома канд, договориться кардам, як пули ғадор пурсидан, ки қадар пул бите, надоштам ва ҳуҷҷатмам гирифтам, права табте, правама гирифтам, барое ки қатъиёшон спор кардам, правамам гирифтан, штрафам навиштан, номерам гирифтан, праварам гирифтан. Хай, дар ҷош як коғаз навиштан додан. Яъне Эмомалӣ Раҳмон, ҳукуматиё, савол ба шумо меояд: пас биёен, ҳами конститутсияра дахилнопазира мо хат бизанем. Биен, мо ӯро хат бизанем, партоем. Тогда мо да чӣ дар кор аст, дар ҳолате ки конститутсияи мо гарантия мета дар дахилнопазири моликияти мо, ва як полиция меояд, номерои мошини моро мекана, мегира, мерава, моликияти мара мекана, мегира беиҷозати ма, беиҷозати, бе тасмими суд, ё ки праваи як инсона мегира ай дасташ, мега, баъд штрафа меспорӣ, баъд қабул мекунӣ. Ира мо ҳозир чӣ хел мо комментария карда метавонем? Чӣ хел метавонем, ки ҳамира мо комментировать кунем, ки и қонун, и қонуна таҷовуз карда истодааст ё ки полиция қонуна таҷовуз карда истодааст? Ҳамун полиция аз мардум қонун талаб карда истодааст. Бозам ҳамун полиция аз қонун аз мардум, вақте ки ӯ инсона даромадаш ҳамо аст, яъне мошиниш даромадаш аст, такси кор мекунад ё як кор мекунад. Вақте ту ӯра бигирӣ аз дасташ документша, баъд бигӯи, штрафа биёр, биспур, ӯ кор накарда истодааст, уже тамом, маҷбур аст бирава қарз да бидроя. Барои чи 1000 доллар штрафи мара 2 сол зиёд чид? Ма ёфтум, метам, чанд қа ёфтум, ҳам қадар мегзаронам. Счётш аст, контактш аст. Ман ёфтам $10 мегзаронам, ёфтам $20 мегзаронам, ёфтам $30 мегзаронам. Чанд қай ки дилам бикаша. Ягон инсон аз гиребони ман намеқапа. Яъне ки ҳамун маблаға ман бояд биспорам. Халос, ура 2 сол шид додестам. 2 сол мешава. Олям кам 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 $50, $10, $20, $30 мегзаронамаш. Кай ки ёфтам. То ҳамун халос шидана. О шумо вақте ки як инсонро мехоҳед ҷарима кунед, вақте мехоҳед ки як инсон ҷарима биспора, экономикаи давлат мегӯед. О мебахшед, аммо артист ай дасташ доираша бигирӣ, бугӯй музика бинавоз. Аз куҷо менавоза ӯ артист доираш нест? Ҳамин оддитарин чиз. Я артист ай дасташ доираша бигиру, бугӯ мусиқӣ биза. Ӯ даҳаниш қатӣ бизана мусиқира, бамбала бамбала гуфта шумода. Ӯ доира дар корай барои мусиқӣ задан. Вақти шумо моликияти инсона мегиред, мегӯед ҷаримаро биспор. Ӯ ай куҷо биёва биёра биспора бечора? Шумо ҷаримаро карден, ҳақ надорен моликияти як инсона аз дасташ гирифтан. Мон бирава кор куна, мон пули ҷаримаи шуморо кор куна, як моҳда кор мекуна, 2 моҳда. Шумо срок мемонед, то фалон рӯз бояд биёри ҷаримаро биспорӣ. Ин чӣ дебилизм аст аслан? Вақте ки баъд мо бигӯем ки Тоҷикистон қонун, яъне қонуни ҷангал аст. Ман аз ҳамин рӯз иборатан анами барномаи ба номи қонуни ҷангал ина якамша шурӯъ кардам. Қонуни ҷангал диша мебарем. 3-4 ҳар проблемае ки дорен, чӣ кор мекунад Тоҷикистон, бинависед. Ман бозам такрор шава мегӯм. Авария кардам, аз ма буд айб, ҷаримам кардан ва дар дастам споридан коғазҳоро ҳамаша. Гуфтам кай биспорам? Ира гуфт ихтиёр дорӣ, чанд қадар ки биспорӣ, чанд қадар битонӣ. Мо тура маҷбур намекунем ҳозир биёр биспор ҳамаша. Яъне кам кам. Ҳамун худи ҳамун суд фаҳмонд ки кам кам $20, $30, $10, $50 возможността нигоҳ карда ҳамин $1000 ту бояд биспорӣ. Яъне возможности худта нигоҳ карда. Ҳеҷ кас гиребони ту намегира, ҳеҷ кас ту танба намекуна. Возможность чанд қадр дорӣ? Надорам, инами моҳ надорам, наспоридам. Мисол, мисоли оддӣ. Суд наомадай ба сари мара ки чӣ ба ин моҳ сум наспоридӣ. Значит наспоридам, моҳи дига меспорам. Ай моҳи дига бо меспорам. Ира мегӯянд ки қонуни инсоният, қонуни башарият мегӯянд ки вақте ки ту карди гуноҳ, бале, ҷаримат кардан, бале, моли тура намегиранд. Боз мегирифтан номерои мошин ма мекандан, права ма ай дастам меовардан, мегуфтан $1000 биспор. Ма мегуфтим ина ай куҷо меспорам? Ту кори мара ай дастам гирифтӣ, документ ма гирифтӣ, ма чӣ кор кунам, аз куҷо биёрам ту да пул биспорам? Мебахши, до свидания мегуфтам, бар мара зиндон каюда. Инаи аз проблема. Мо мехоҳем ки оянда ира ислоҳ кунем. Яъне конститутсия мегӯм ку то он давлат конститутсия агар ҳукмрон набоша, сарқонун ҳукмрон набоша, ӯ давлат қонуни ҷангал ҳисоб мешавад. Коме зур аст, чӣ коре куна кардан мегирад. Як сержант била дандонша шуштагӣ нест, маош қати зубной пастара рӯзи дурост ку сума мегира, кида мебара мета? Начальник шида мебара мета. Начальник дар кабинет оддих 2-та 3-та зан дора, ира мега давай короче, кор кунен, биёрен, точка фалон точка да ту бес биёр. Ма бега долиятон метам. Бега ранги гадо вори чорсумишон мета, рӯзи дуроз ӯ номер мекунанд, рӯзи дуроз ӯ ай одамо пул ҷамъ мекунанд, бегаҳ мебаранд дар начальник меспоранд. Инаи аз қонуни ҷангал, Эмомалӣ Раҳмон. Ина мо тура истифо намегем, аммо ислоҳ мегем. Истифо не, ислоҳ. Мешава ислоҳи ин чиз ё намешава? Ман мешава подпись мекунӣ ки нами подпись ки моликияти мардум, номер, документи мардум, права гирифтан ман аст. Тамом. Ҷарима ҳаст, бинависенис дар битен коғазша ҷаримара, тамом, Аллоҳу акбар, брава. Биспора, 1 солда меспора, 2 солда меспора, 3 солда меспора, по мере возможность ҷаримаша биспора ҳами шароита нигоҳ карда. Вақте ки то ура суд бо қарорша набурора, суд медоне намера, суд. Ман гап занам, як қопча гап дорам шумода дар анами проблема. Аммо вақти ман камӣ мекунам, ба ҳар ҳол кӯшиш мекунам ҳар рӯз як масъала, як масъала да не, як масъала да каме барои шумо Суҳбат кунем. Инае аз, дӯстои азиз, камбудии Тоҷикистон ва бигем, ки барои чӣ мо мухолифат мекунем, барои чӣ мо меномем, мисол, сиёсата, и рафтора қонуни ҷангал. Барое ки қонун воқеан қонуни ҷангал аст, яъне конститутсия вроде ҳаст, а на самом деле нест, яъне ҳеҷ кас ривоя намекунад аслан. Ҳами пункт хати милисае, ки агар ҳуҷҷати тра мегира, ҳамин пункт басш аст: дахилнопазир будани моликияти мардум, яъне ӯра гирифтан, зӯрӣ, маҷбурӣ гирифтан. И худаш уже бояд милисаро автоматӣ ай кор озод кунанд, уже ӯра хича ҷарима кунанд, ки ту беиҷозати суд, беиҷозати қонун аз пеши худат и рафтора кардӣ. Эмомалӣ Раҳмон, аз худат талаб мекунем, майли, намегем истифо, мегем ислоҳ, дасрочна ҷаласаи нами масъалаҳода. Он чизе ки мо мегем, барои фоидаи ҷомеа, шояд и барои фоидаи худтам бошад, ки оянда мардум тура эҳтирому эътироф кунад, ки ҳамин президенти мо як чира мефаҳмидааст, ҳамин президенти мо гови бад набудааст гуфта, шояд ҳамин мардум тура эътироф кунад. Камбудира мо мегем, ти ислоҳ ка. Ақаллан биё, мо мегем камбудира, ти ислоҳ ка, халос. Ина мо намегем истифо, мо мегем ислоҳ, тағйирот талаб мекунем аз ҳукумат. Ҳама каса талаб кунем. Инамин чиз, инами мардума ҳамла кардан, дар ҳама ҷо номероша гирифтан, документоша, правоша ай дасташ гирифтан, ҳамин чизо категорически бояд манъ шавад. Эмомалӣ Раҳмон, мо аз худат интизор мешем қонуни расмӣ, ки то агар ту бо ба забонат нагӯй ку, иё бас намекунад. Ва як тади тайдиганам хеле мекардагиша бурда, боз ҷарима кихича, аз кор биги парто, ки барои дигарош ибрат шавад. Дар нав ҳолат мо мегӯем, ки Тоҷикистон ислоҳ шида истодааст. Худо нигаҳбон. То боқимонда фикру назартона зери коммент бинависен. Ҳамватанои азиз, ҳамеша интизор мешем, любой камбудира бинависен. Иншолло, ки дар бораш қонуни ҷангал, барномаи қонуни ҷангалда бигем, ки мо мехоҳем қонуни ҷангала ба қонуни инсоният табдил битем, кӯшиш кунем, бифаҳмонем. Ман гуфта истодам камбудира ва роҳи ислоҳшам гуфта истодам, яъне на танқид карда истодам, на таҳқир карда истодам. Камбудира гуфта ва роҳи ҳалшам гуфта истодам. Худо нигаҳбонтон боша. Бинависен дар зери коммент фикр назартон. Саломат, сарбаланд ва хонаобод бошед.